ҳамдиёрони азиз, мана имрӯз дар бозори Корвон мебошам. Бозори Корвон гуфтам, бозори Меҳригон мебошам. 31 аст, имрӯз 31 октябр аст. Ва ман ҷое ки аз ҳама қиматашро нишон медиҳам ва ба шумо мегӯям ки шумо чӣ хел мева буроред ки соҳиби пул шавед. Ҳамин мол, ака ҳамин моли Тоҷикистон аст, кадомаш аз хориҷа аст? Бологиё аз хориҷа аст, вай моли хориҷа аст. Вай мо чӣ хонам? Моли Тоҷикистон аст. Ака, ин себномаш чӣ? Крипсон чанд пулин? 45 сомон. Савол доред? Мегузарем ноки худамон. 45 сомон. Ношпоти ин ношпоти ай чай? Ношпоти 40 сомон. 40 сомон? Анор 55 сомон. Анори куҷо бошад ака? Анори норак. Охе пул мехоҳедтон, ана? Кунетон, бог кунетон. Ин нокаш номаш чӣ буд ака? Ноки сурх. Ин чанд пул ака? 40 сомон. Хай кунетон. Мана ин себам бинетон. Голд 45 сомонӣ. Ангур 40 сомони ангури маникюр фингери ки ман ниҳолашро мефурӯшам. Мана ҳамдиёрони азиз, мана бо 40-45 сомон себи худамон. Ман барои қиматии бозор намегӯям ҳозир. Ҳозир барои он мегӯям ки шумо пул мехоҳед, деҳқонӣ мехоҳед, мана аз инҳо кунед. Аз ин меваҳое кунед ки пул шавад. Лимони худамон 35 сомони килош. Беҳтарин чизоро кунед, меҳнат кунед, пул кунед. Ана ман барои чӣ ташвиқ мебарам ба шумо. Ин анорро бинед, ин аминаш аз 1 кило зиёд мебурояд. Анори норак. Вале ман 2 дона аболо гирифтам. Аз Оптон бозораш 30 сомӣ, 27 сомӣ. Мана пул дар ин ҷа аст. Ҳама каса ҳамин охир мерем муҳоҷирати меҳнатӣ, охир мана ҳамино кунед, ҳамин пул кувам ҳамаш. Ҳама ҳамин харидори худашро меёбад. Ака ҳамин харидори худшро меёбад? Намепурсад, а? Намепурсад, харидори худашро меёбад. Марҳамат, ҳамдиёрони азиз, мана ба шумо нишон додам ки чӣ гуна деҳқониҳои калон намуд кардам дар кор.